салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. ситораи теннис Рафаэл Надал дар баҳси тӯлонӣ дар бораи ки беҳтарин будан аз миёни Месси ва Роналду сухани худро гуфт. Рафа яке аз бузургтарин теннисбозони замони мо кайҳо боз бо дӯст доштани футбол ва меҳри хосааш ба Реал Мадрид маъруф аст. аз ин рӯ мухлисон махсусан ба он таваҷҷӯҳ мекарданд ки ӯ киро бузургтарин бозигари замони мо медонад. чанд вақти охир Надал бо далели осеб доштан ба майдон наомадааст, аммо мухлисон тавонистанд ки ӯро ҳангоми истироҳат дар Юнон дастгир кунанд. Надал ба меҳрубонӣ бо мухлисон акс гирифт ки ногаҳон ба ӯ саволи ғайри чашмдош дода шуд. маэстрои футбол кист? Месси ё Роналду? Бо дар назардошти муҳаббати Надал ба Реал Мадрид ҳама интизор буданд ки аз ин савол саркашии дипломатӣ мекунад, аммо теннисбоз ба таври ҳайратангез дар ҷавоб гуфт: Месси беҳтар аст, аммо ман Реал Мадридро дастгирӣ мекунам. ана ин ҷавоби ногаҳон дар чанд сония тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ чарх заду мухлисони Реал кам нисбати теннисбози испанӣ ки хеле дӯсташ медоштанд нафрат пайдо карданд. гап сари ин аст ки таи 10-12 соли охир ҳар гоҳе ба Рафа ин суолро медоданд, ё ишоракунон ба Роналду бартарӣ медод, ё оқилона аз ин суол гурез мекард. сарфи назар аз он ки Рафаэл аз кӯдакӣ Лос Бланкосро дастгирӣ мекард, амаки ӯ Мигел Анхел Надал дар охири солҳои 90 дар ҳайати Барселона бозӣ менамуд ва таҳти раҳбарии Йохан Кройфи афсонавӣ ба майдон мебаромад. мехоҳед бе ягон хароҷоти зиёдатӣ соҳиби 200 000 рубл шавед. пас аз ҳамкорӣ бо бонки Тинкофф баҳра бубаред. барои ройгон дархост кардани корти дебетии Тинкофф Блеке барои интиқолдиҳии фаврӣ ба кишварҳои Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил бе комиссия имкон медиҳад доштани шаҳрвандии Русия шарт нест. кортҳо бо дизайни нави дурахшон бо ороиши шинохтаи мо барои шаҳрвандони хориҷӣ низ дастрасанд. агар ин кортро ҳозир дархост кунед, дар бозии бурднок бо фонди мукофоти 200 000 рубл бурд кардан мумкин аст. чӣ бояд кард? аз пайванди дар тавсиф буда корти Тинкофф Блекро дархост кардан. пас аз дархости кор дар Русия ба шумо ройгон расонида мешавад. шаҳрвандони хориҷӣ метавонанд кортро дархост кунанд, аммо онро танҳо дар каламрави Русия расонидан мумкин аст. пас аз гирифтани корт шумо бояд аз он 300 рубл сарф кунед, ё ба маблағи 300 рубл ё бештар аз он интиқол диҳед. бо ин корт шумо метавонед танҳо бо рақами телефон тавассути барнома бе комиссия ба Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон пул интиқол диҳед. то 20 000 рубл дар як моҳ бе комиссия бо рақами телефон ба Арманистон, Қирғизистон, Тоҷикистон, Узбекистон, Қазоқистон бештар то 1% аз маблағи интиқол. интиқол ба дигар кишварҳои Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил бо рақами корти қабулкунанда имконпазир аст. шумо дарҳол мебинед ки чӣ қадар пул ба қабулкунанда бо пули миллӣ бе комиссияи пинҳонӣ меояд. қабулкунанда метавонад дарҳол пулро бе рафтан ба бонк истифода барад. муҳим он аст ки то 30 июл ҳама корро анҷом диҳед. бо истифода аз пайванд дар тавсиф кортро бо дизайни нав бароред ва имкони бурдро дар бозӣ бо фонди мукофотии 200 000 рубл пайдо кунед. ҳамагӣ дар қуръакашӣ 21 нафар ғолиб муайян карда мешавад ки ҳар кадоми он мукофотҳои пулиро бо номинали гуногун мегиранд. барномаи мувофиқе ки дар он бо якчанд клик на танҳо интиқол додан, балки масалан алоқаи мобилӣ, патент, интернетро пардохт кардан мумкин аст. ҳисоби худро тавассути интиқол аз кортҳои дигар ё пули нақд ройгон пур кунед. шумо инчунин метавонед бо ин корт маош гиред. пули нақдро бе комиссия гиред. то 500 000 рубл дар банкоматҳои Тинкофф ва то 100 000 рубл дар дигар банкоматҳо. агар шумо зиёда аз 3 000 рубл гиред, корти дебетии Тинкофф Блек дархост кунед ва дар қуръакашӣ 200 000 рубл бурд намоед. Ал-Ҳилол ба Челси барои Лукаку 50 миллион евро ва барои худи ҳамлагар дар як сол ҳамин маблағи маош пешниҳод кардааст. Челси воқеан аз Ал-Ҳилол барои харидории Ромелу Лукаку пешниҳод гирифт. ба навиштаи La Gazzetta dello Sport, лондониҳо дар пасманзари нокомии интиқоли ҳамлагар ба Интер ва номуайянӣ бо Ювентус сабри худро аз даст доданд. бошгоҳи Арабистони Саудӣ гуфтааст ки омода аст барои белгиягӣ 50 миллион евро пардохт кунад ва кабудпӯшҳо низ дар навбати худ шояд ба ин пешниҳод зид набошанд, чун дар робита ба ин менеҷерони Челси ба Лукаку фишор оварда аз ӯ даъват мекунанд ки дар бораи ояндаи худ зуд тасмим бигирад. Ал-Ҳилол омода аст ки ба худи футболбоз солона 50 миллион евро пардохт кунад ва ҳангоми бастани шартнома низ мукофотҳои пулии калон дар назар аст.
қаблан хабар дода шуда буд ки Лукаку талош кардааст бо Интер тамос бигирад, аммо миланиҳо дигар намехоҳанд ки ӯро баргардонанд. аз ин рӯ бошгоҳи Ал-Ҳилол аз тақдири пурпечутоби Лукаку мехоҳад зуд истифода барад ва ҳарчи зудтар белгиягиро ба Арабистон бубарад. мегӯм имсол Ла Лигаву Премер-лигаро як су гузориму чемпионати Арабистони Саудиро тамошо кунем. ситораҳои футбол аз ҳамсоя кишвари мо бо шарофати Жозе Мауриньо ба таназзул мераванд. Элдор Шомуродов баъди бар сари қудрат омадани Жозе Мауриньо дар Рома ва дастаҳои пасттарини серияи А интиқол дода мешавад. ин футболбоз имрӯз ё фардо ба сафи тими Калери гузариш мекунад, дастае ки навакак ба серияи А баргашт. футболбози 28-солаи узбек тариқи иҷораи яксола бо ҳаққи харидории 9 миллион евро ба ҷазираи Сардиния мекӯчад. оиди гузариши собиқ ҳамлавари Ростов ки аз ҷониби мураббии маъруф Клаудио Ранери тамрин дода мешавад, бояд оғози ҳафтаи нав эълон кунанд. дастаи нави Шомуродов дар варзишгоҳи дорои ғунҷоиши 16400 тамошобин бозӣ хоҳад кард. дастаи Рома бинобар норозигиҳои худ нисбати истеъдоди футболбози узбек нимаи мавсими гузашта ин футболбозро ба дастаи Специя ба иҷора дод ва инак баъди гузариш ба дастаи Калери комилан аз ӯ халос шудан мехоҳанд. дар мавсими қаблӣ Шомуродов 24 бозӣ дар ҳамаи мусобиқаҳо гузаронида 2 голу 2 партофти голӣ ба омор гирифтааст ки оморро дида як нав ба хулосаи Жозе Мауриньо розӣ шудан зарур меояд. трансфери Фабиньо аз Ливерпул ба Ал-Иттиҳод бо сабаби сагҳои нимҳимоятгар мавқуф гузошта шуд. воридоти булдогҳои фаронсавӣ ба Арабистони Саудӣ қатъиян манъ аст. ёдовар мешавем ки Фабиньо гузаришаш ба дастаи Ал-Иттиҳод наздик аст ва гумон меравад ки онҳо шартномаи 3 сола ба имзо расонанд. аммо интиқоли бозигар ба далели бо худ бурдани ҳайвонот аз қабили сагҳо ки булдогҳои фаронсавӣ мебошанд ба таъхир афтодааст. ӯ соҳиби як ҷуфт булдоги фаронсавӣ аст ва дар Арабистони Саудӣ ин сагҳо ҳамчун ҳайвонҳои хатарнок ҳисобида мешаванд. тибқи қоида сагҳои ин зотро ба ҳеҷ ваҷ ба кишвар ворид кардан мумкин нест. ана Фабиньо дар навбати худ ба қавле якравӣ мекунад ва 2 пой дар як мӯза сагҳояшро бурда нест. Ал-Иттиҳод аз ҳукумати Арабистони Саудӣ иҷозати махсус талаб кард то Фабиньо ҳайвонҳои хонагии худро биёранд. варианти ҷойгир кардани сагҳои ӯ дар Баҳрайн, яке аз кишварҳои ҳаммарз бо Арабистони Саудӣ низ баррасӣ мешавад. мухлисони бошгоҳ аз Ҷидда дар шабакаҳои иҷтимоӣ таҳти шиори сагҳои Фабиньо ворид шаванд аксияи худ маъракаеро оғоз карданд. намедонам ки аст, вале қайд карда шуд ки ба далели муқаррароти воридоти ҳайвонот ба Арабистони Саудӣ интиқоли як футболбози дигар низ ба таъхир афтодааст. инҷо гап сари принсип меравад. чӣ хеле ки дар гузариши Роналду чандин қонун ва қоидаҳо дар Арабистони Саудӣ расман иваз гардиданд. ПСЖ Мбапперо барои тамрин ба он ҷое фиристод ки он ҷо нафарони ба наздикӣ аз даста ба қавле мерафтагиҳо тамрин мекунанд. Реал Мадрид барои интиқоли бозингар аллакай омода аст ва раҳбарияти ПСЖ бошад аз Мбаппе малоланд. ҳамлагари бошгоҳи Парижӣ барои машқҳои дастаҷамона бо ҳамроҳии бозингарони ПСЖ ба Ҷопон нарафтааст ва шояд ба зудӣ дастаашро иваз кунад. Килиан Мбаппе ки аз рӯйхати сафари Ҷопон дар ПСЖ хориҷ карда шуд, дар базаи тамринии бошгоҳ машқҳои худро идома медиҳад. инҷо танҳо бозингароне ки парижиҳо барои интиқол гузоштаанд тамрин менамоянд. дар ин бора инсайдери маъруф Фабрицио Романо ба истинод ба Le Parisien хабар дод. ҳамлагари 24-сола дар баробари Леандро Паредес, Жорҷиньо Вейналдум, Абду Диало, Колин Дагба ва Юлиан Дракслер тамрин мекард. ҳамаи ин бозингаронро қаҳрамонони Фаронса афзалтар донистанд ки ин тобистон фурӯшанд. дар ҳамин ҳол Мадрид экстра хабар медиҳад ки Реал барои интиқоли ҳамлагари боистеъдод пул пайдо кардааст ва омода аст ки интиқолро анҷом диҳад. гузариши фаронсавӣ ба тими нав метавонад дар ҳафтаи аввали моҳи август сурат гирад. тибқи маълумоти пешакӣ ин харид метавонад ба Мадрид камаш 150 миллион евро арзиш дошта бошад. ба ҳамин тамом то дидор хайр.